Барои ҳамон ҳамамо як хел ин тақдир аз сар мегузонем. Дастата бардору, ҳамсоята қучоқ куну, қучоқ кун, бародари азиз, қучоқ кун. Охир, бародари азиз, ин дастат қатъиян қаб. Мо як миллатем, як ватан дорем, як тақдир дорем. Як тақдир дорем. Давлатамо пешрафта, ҳамамо пеш мерем, фарзандҳомо пеш меравад, зиндагӣ осон мешавад. Давлатамо пеш нарафт, ҳамамо азоб мекашем. Ана ҳамин ҳама вақт каллатонба ҷо кардаистед: мо як миллатем, як тақдир дорем. Анамин чи шумо ба сахт ёрдам мекунад, агар ки худатон фаҳмишаш барасед. Ба умеди нашавед, ки шумо 2 сум пул доред ё коттеҷи зебо кардед, ҳамсоя камбағала, хай пай, проблеми вай не. Ва якум шумо хонатон алоф сар метиҳад. Мо аз сар гурзондем ку солҳои 90-ум, ина дидем ку. Мумкин Хуҷанд ба ин қадар пеш нарафта буд, лекин худо накунад, дидем ку, дар Душанбеу тарафи Куйбешу ҳам буд ку инчи. Ман дар Бишкек зиндагӣ мекунам, бисёр вақт ман диданам соли 2004, 2006. Ой, тоба, худо накунад, ки дар дасти ҳамон одамо меафтем. Мара дар қади кӯча якум туя мекуштам беҳиче. А оина нигоҳ кунам, мо этаж боло, оина нигоҳ кунам, ҳамин як бечори одам ҷипаш қати ҳай карда гузаштане буд, чаппа карда ҷипаш ба даруни мошин аловаш зар доданд. Ва ягон гунаҳгор не, вай бечора намедонам чи вай а куҷо аҷал расида, ҳамон кӯча қати омад. Ин дунё ҳами хела, вақте ки пожар сар мешавад, хушкам дар мегирад, тарам дар мегирад. Ин ҳами хел. Анакун мана ин самый большой проблема, наш менталитет. Мо бояд ки менталитети худамо ба нигаҳ накунед. Менталитети мо панҷшашта бисёр чизи мушкили шуд. Якум чӣ? Якум, якдигар қати кор кардан наметоем. Хешу табортон намемонад ту кор кардан. Дадом не гуфта, ин чисто бренди хуҷандиҳо. Ё гапам хато? Ин чисто бренд шудаги. Мо дига ҳаме мардумо ман хеле шудаги дия. Мақсади гапи ман чи? Ман гумон мекунам, ҳамон рӯзан, рӯзе ки мардуми мо якдигар қати кор кардана ёд гирифт, анамон рӯз гӯяд, ки Тоҷикистон аз сари нав фундамент сохт. Халқи мо тавоно, меҳнат кун. Анамин бадгумонишу якдигарш қати кор накарданаш мушкил. Барое ки якдигар қати кор кардан осон шавад, тозаю шаффоф кор кардан гиред, аста аста ёд мегиред. Ман як чиза дидам: мардуми мо, мардуми бегона қати кор метод кардан, русо қати, украинсо қати, американсо қати. Байни худомо наметонем, намедонам чи бара. Байни худомо хеле қин. Шаффоф кор кардана ёд гиред, аста аста осон мешавад кор кардан. Тоза кор кунед, росташа гӯед, дурӯғгӯӣ накунед. Аз менталитети мо дур шавед, бачо. Кадомото мехоҳед, ки сарватманд шед, на самом деле фарзандотомо давлат монад, тоза кор кардана ёд мегирем. Баракобетон, якдигар қати кор. Нигоҳ кунед, ман чи ба ин гапа гуфтанем? Мисол, чиза ман дида, ҳис карда истодиам: як кас 20 000 доллар дорад, ҳамина ҷамъ кард 3 сол, 5 сол ба. Мисол, як каси дигар 10 000 доллар дорад, як каси дигар 50 000 доллар. Лекин ҳар якташ ҷудо ҷудо бизнес мекунад, ягонташ бизнес сохта наметавад. Чунки итоги бизнес намешавад. Итоги инашам соҳибкорӣ, вайшам соҳибкорӣ. Анакун ҳамаш недофинансирование. Фаҳмед, здесь недофинансирование, там недофинансирование, тут недофинансирование. Анакун чӣ кор мекунад? 2-3 моҳ кор мекунад, пул намерасад, кредит мегирад. Вақте ки шумо кредит гирифтед, процентҳои мо баландтарай. Чунки стоимости пул барои банк қимата. Банк депозита барои привлекать кардан проценти зиёд метиҳад, маҷбур аст камту кунад. Барои ҳамон стоимости пул қиматай. Анакун вақте ки шумо внешний инвестиция привлекать мекунед, то есть внешний спонсор аз банк мегиред, себестоимость резко мехезад, арзон фурӯхтан наметоед. Арзонтар фурӯшед, агар банкрот мешед. Анакун шумо уже неконкурентоспособны. Мо сета, як кас 50 000 вложить кард, як кас пуна, каждый бизнеси худаш қатӣ, лекин ягон таҳомо бизнеси мо конкурентоспособный не. Ҳама мо қарз ба азоб мекашем. Шумо маслиҳатҳои мана нағз гӯш кунед, бачаҳо. Чем 100% бизнес ини худатон бошаду 100% проблеми ин бизнес ини шумо бошад, лучше 20%, 5%, зато ҳамун проблемашам 5% ини ту. Ки фаҳмид? Анаку, нигоҳ кунед: чем 100% бизнесе соҳибаш бошию, владелец бошию, не ки вай бизнес прибыльный набошад, лучше 5% аз прибыльный бизнес, чем 100% аз неприбыльный бизнес. Ки фаҳмид? Бо такрор мекунам: беҳтар аст, ки 5% аз прибыльный бизнес шумо бошад, чем 100% аз неприбыльный бизнес. Ман бисёр бачаҳо пешам мебиёд, консультатсия дода истодиам, бизнесошо неприбыльный, азоб дорам бечораҳо. Зачем такой бизнес строить? Барои ҳамон менталитети мо ин душмани ману шумо. Барои ҳамон камтар дига шудан дар кор. Ҳамон фикронаҳои мардуми пешангии моя аз сар дур кунед. Мардуми ҳамин пешангии мо хатоиш чӣ буд? Ба назарам, ки кам рафту омад, кам будагӣ. Назари ман қатъи, мисол, ба назарам, ки ҳамин дигар ноҳияҳо 2 фоизи одамо меомад, мерафт, 95 фоизаш ҳамун ноҳия, қишлоқ, район намебуромад. Рафтуомад набудагӣ, барои ҳамон одамо одат кардагӣ не. А ҳозир бошад, ман ҳамин, шумо зиндагӣ доред дар Хуҷанд, қабататон ба Ашт ҳаст, Исфара ҳаст, Истаравшан ҳаст, Зафаробод ҳаст, Душанбе ҳаст. Ҳамин хел не? Акун мумкин, ки кадома шумо як бор ақаллан то Душанбе рафта омадагӣ ҳастедон? Ақаллан як бор умратон ба дидед? Анакун рафту о бисёр шудагӣ, дуруст ме? Нисбати, масалан, бобокалони мо ҳозир рафтумо зиёд шудагӣ. Ман гум мекунам, ки фарзандҳои мо ба майни сарашба фақат ватандӯстия ёд додан дар кор. Нагӯед, ки эй, мачояй, кор накун. Нагӯед, ки эй, хуҷандиай, намеша қатино кор кардан. Мардуми Душанбе мана мегӯяд, ки хуҷанди точно фиребат мекунад. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не, ҳамин хела мегӯн. Чунки шумо донотар, шумо пухтатар. Доно не, пухтатар. Гапа росташа гуфтам. Шумо пухта ва ё бошад, ҳаракаташ бисёртар, не ки ва хом. Мо, мардуми кӯҳистон, вообще хом. Бовар кунед, мардуми мо як хоме ҳастем, ки ман ҳама қадар хатое кардагӣ ҳастам, ки баъзе вақт ула мекунам, чӣ ба ҳами хатое кардиам. Кӯҳистоне, кӯҳистон кам буройдаро мекунад, всё равно аз роҳи асл ин таъсираш мерасад, таъсираш всё равно мерасад, хоҳад, нахоҳад, мехоҳад.